Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии вақтро аз телевизиони Душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳои ин соат Гуншагул Нурализода. Сарвал таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. баргузории иҷлосияи чоруми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум. Баррасии 33 масъала зимни ин иҷлосия. ҷонибдорӣ аз ташаббуси навбатии Тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ. соли 2027 ҳамчун соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ эълон гардид. ташкили даври шаҳрии Олимпиадаи Шоҳмот дар шаҳри Душанбе. рушди қобилияти зеҳнии хонандагон дар мадди назар. 15 декабр дар шаҳри Душанбе таҳти раёсати раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустаме Эмомалӣ, ҷаласаи шӯрои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум баргузор гардид. тибқи рӯзнома дар ҷаласа 35 масъала баррасӣ карда шуд. аъзои шӯрои Маҷлиси Миллӣ бо тартиби муқаррар гардида қонуни конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи судҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва як қатор қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар хусуси ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодексҳои ҷиноятӣ, иҷрои ҷазои ҷиноятӣ, ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, тандурустӣ, оила, фазои ҳавоӣ ва андози Ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ карданд. ҳамчунин ду қонуни мукаммал, қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақоми омӯзгор ва қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муассисаи таҳсилоти олии касбии дорои мақомоти байналмилалӣ мавриди баррасии аъзои шӯро қарор гирифтанд. дар идомаи ҷаласа аз ҷониби аъзои шӯро қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйироту илова ба қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлатии дактилоскопӣ, оид ба ворид намудани тағйир ба қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи уҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи вазъи ҳуқуқии хизматчони ҳарбӣ, оид ба ворид намудани тағйироту илова ба қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи вазъи ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйироту илова ба қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи истеҳсолоти иҷро, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи низоми иҷозатдиҳӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат ба коррупсия, оид ба ворид намудани иловаҳо ба қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мусоидат ба шуғли аҳолӣ ва як қатор санадҳои дигари қонунгузорӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонунҳои амалкунанда муҳокима карда шуданд. тибқи рӯзномаи ҷаласа аъзои шӯро пешниҳоди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар бораи аз вазифаи судяи суди Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Азизода Зафар Нусрат ва пешниҳоди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар хусуси ба категорияи шаҳрак мансуб донистани деҳаи тавилдараи ноҳияи Сангбор ва номгузорӣ намудани он баррасӣ карданд. сипас гузориши муовини якуми раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба рафти иҷрои нақшаи амали Маҷлиси Миллӣ барои солҳои 2025-2030 дар партави муроҷиат ва роҳнамоиҳои президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар иҷлосияи якуми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум 11 апрели соли 2025 шунида шуд. дар фарҷом оид ба лоиҳаи қарорҳои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйироту иловаҳо ба дастури Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба низомномаи дастгоҳи Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар масъалаҳо қарорҳои дахлдори шӯрои Маҷлиси Миллӣ қабул гардида бо тартиби муқаррар гардида барои баррасӣ ба иҷлосияи чоруми Маҷлиси Миллӣ пешниҳод карда шуданд. 15 декабр дар шаҳри Душанбе таҳти роҳбарии раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустаме Эмомалӣ, иҷлосияи чоруми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум баргузор гардид. дар иҷлосия 33 масъала мавриди баррасӣ қарор дода шуд. нахуст аъзои Маҷлиси Миллӣ қарорҳоро оид ба тасдиқи тартиби кор, интихоби котибот ва рӯзномаи иҷлосия иборат аз 33 масъала қабул намуданд. зимни муҳокимаи масъалаҳои рӯзнома раисони кумитаҳо ва комиссияи Маҷлиси Миллӣ
хулосаҳои соҳавиро нисбат ба масъалаҳои баррасишаванда иброз доштанд. тибқи рӯзнома аъзои Маҷлиси Миллӣ Қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи судҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Кодекси Ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Кодекси иҷрои ҷазои Ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйироту илова ба Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Кодекси тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйирот ба Кодекси оилаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Кодекси фазои ҳавоии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Кодекси андози Ҷумҳурии Тоҷикистонро баррасӣ ва ҷонибдорӣ карданд. пас аз муҳокима ҳамчунин қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақоми омӯзгор ва дар бораи муассисаи таҳсилоти олии касбии дорои мақоми байналмилалӣ ки дар шакли қонуни мукаммал қабул ва пешниҳод шудаанд ҷонибдорӣ гардиданд. дар идома аъзои Маҷлиси Миллӣ Қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйироту илова ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлатии дактилоскопӣ, оид ба ворид намудани тағйир ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи уҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи вазъи ҳуқуқии хизматчиёни ҳарбӣ, оид ба ворид намудани тағйироту илова ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи вазъи ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи истеҳсолоти иҷро, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи низоми иҷозатдиҳӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат ба коррупсия, оид ба ворид намудани иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мусоидат ба шуғли аҳолӣ, оид ба ворид намудани тағйирот ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи занбури асалпарварӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйиру илова ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маориф, оид ба ворид намудани илова ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи ҳуқуқҳои кӯдак, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дигар пардохтҳои ҳатмӣ ба буҷет, оид ба ворид намудани тағйирот ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизматрасониҳои пардохтӣ ва низоми пардохтӣ ва оид ба ворид намудани иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати дипломатиро баррасӣ ва оид ба ҷонибдории онҳо қарорҳои дахлдор қабул карданд. дар асоси пешниҳоди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон қарори Маҷлиси Миллӣ дар бораи аз вазифаи судяи суди олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Азиззода Зафар Нусрат қабул гардид. ҳамчунин дар иҷлосия пас аз баррасии пешниҳоди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон деҳаи Тавилдараи ноҳияи Сангвор ба категорияи шаҳрак мансуб дониста сомондеҳ номгузорӣ карда шуд. дар Фарҷом бо қарорҳои Маҷлиси Миллӣ тағйиру иловаҳо ба дастури Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва низомномаи дастгоҳи Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардида басти вазифаҳои дастгоҳи Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва сметаи хароҷоти Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2026 тасдиқ карда шуданд. пас аз баррасии масъалаҳои рӯзномаи иҷлосия раиси Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ вобаста ба баъзе масъалаҳои ҳалталаб андешаҳои худро баён намуданд. аз ҷумла зикр намуданд ки вақтҳои охир дар байни сокинони кишвари мо бахусус насли наврас ҳолатҳои истифодаи зиёди вейбҳо ё сигорҳои электронӣ ба мушоҳида мерасад ки боиси нигаронӣ ҷиддӣ мебошад. таҳқиқоти илми тиб собит намудааст ки истифодаи мунтазами сигорҳои электронӣ барои саломатии инсон бахусус ҷавонону наврасон зараровар буда ба зиёдшавии бемориҳои шадиди роҳҳои нафас, дилу рагҳо ва шуш аз ҷумла саратон оварда мерасонад. аз ин рӯ муҳтарам Рустами Эмомалӣ кумитаҳои дахлдори Маҷлиси Миллиро вазифадор намуданд ки қонунгузории кишварро дар ин самт мавриди таҳлил қарор дода оид ба маъни истифода, истеҳсол, воридот, содирот, фурӯши яклухт ва чаканаи сигорҳои электронӣ таклифҳои мушаххас
пешниҳод намоянд. бо ҳамин иҷлосияи чоруми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати ҳафтум ба кори худ анҷом бахшид. 12 декабр маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар доираи иҷлосияи 80-уми худ лоиҳаи қатъномаро таҳти унвони Соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ 2027 ки бо ибтикори Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардид, бо иттифоқи оро қабул намуд. шарҳи ҳамкорони мо. бо назардошти амалисозии муваффақонаи соли маърифати ҳуқуқӣ дар Тоҷикистон дар соли 2024 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ дар мубоҳисаҳои иҷлосияи 80-думи маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид пешниҳод намуданд ки ин ташаббус ба сатҳи байналмилалӣ бароварда шавад ва соли 2027 ҳамчун соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ эълон гардад. Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар доираи иҷлосияи 80-думи худ лоиҳаи қатъномаро таҳти унвони соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ 2027 ки бо ибтикори ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардид, бо иттифоқи оро қабул намуд. қатънома нақши муҳим ва зарурии маърифати ҳуқуқиро дар пешбурди ҳуқуқи инсон, иштироки фаъоли ҷомеа ва дастрасӣ ба адолат таъкид менамояд. ин қатънома ҳамчунин таҷрибаи муваффақи Тоҷикистонро дар эълон намудани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ эътироф намуда, онро ҳамчун намунаи боризи миллӣ ки ба таври назар аз сатҳи огоҳии ҳуқуқи аҳолиро баланд бардошта аҳамияти амалҳои ҳамоҳангшудаи миллиро дар рушду таҳкими таълими ҳуқуқ собит мекунад, тасдиқ менамояд. соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ талошҳои ҷаҳониро ҷиҳати пешбурди tashabbusҳои миллӣ ва байналмилалии таълимии ҳуқуқӣ аз ҷумла фарогирии фанҳои ҳуқуқӣ дар барномаҳои таълимии муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ва омӯзишгоҳҳои касбӣ, таҳкими дастрасӣ ба иттилооти ҳуқуқӣ ба мақсади он ки занон, кӯдакон ва ашхоси осебпазир тавонанд ҳуқуқҳои худро беҳтар дарк ва амалӣ намоянд, дастгирии ҷомеаи шаҳрвандӣ ва tashabbusҳои маҳаллӣ ки ба рушди огоҳии ҳуқуқӣ ва омӯзиши ҳуқуқи инсон бахшида шуданд. инчунин ташвиқи ҳамкории ниҳодҳои Созмони Милали Муттаҳид, кишварҳои узв, муассисаҳои илмии тадқиқотӣ ва созмонҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ барои мубодилаи таҷрибаи беҳтарин ва таҳкими дарки ҳуқуқ дар сатҳи глобалӣ равона намояд. санади мазкур соли 2027ро ҳамчун соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ эълон менамояд ки ин рӯйдод қадами муҳим дар таҳкими ҳамкории байналмилалӣ ҷиҳати ташвиқи ҷомеаҳои огоҳ, адолатпеша ва масъулиятпазир ба ҳисоб меравад. давоми солҳои соҳиби истиқлолии кишвар бо талошҳои пайваста ва пайгиронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қисми зиёди ҷашнҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва маконҳои таърихии ватанамон ба мероси моддӣ ва ғайримоддии ЮНЕСКО дохил гардида, ба ин васила санъату ҳунар, мавзеъҳои сайёҳӣ ва таомҳои миллии мо ба ҷаҳониён муаррифӣ гардиданд. ворид гардидани фарҳанги тайёр кардани суманак ба мероси фарҳанги ғайримоддии ЮНЕСКО низ боиси хушҳолии аҳолии кишвар гардидааст. 10 декабри соли равон дар доираи ҷаласаи 20-уми Кумитаи байниҳукуматӣ оид ба мероси фарҳангии ғайримоддии ЮНЕСКО ки дар шаҳри Деҳлии Ҳиндустон баргузор гардид, номинатсияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон фарҳангии тайёр кардани суманак қабул ва ба рӯйхати намояндагии мероси фарҳангии ғайримоддии ЮНЕСКО дохил карда шуд. омода кардани суманак як маросими дастаҷамъии бонувон дар рӯзҳои баргузории ҷашни байналмилалии Наврӯз буда, рамзи ваҳдат, сабр ва фарорасии баҳор аст. аҷдоди фарҳангиву тамаддунсози мо тавонистанд ки ҷашни Наврӯз ва расму оинҳои онро дар тӯли ҳазорсолҳо ҳифзу нигаҳдорӣ карда то ба рӯзгори мо расонанд. Наврӯз ки решаҳои он аз суннатҳои фарҳангии ниёгуни мо сарчашма мегиранд, рамзи эҳтиром ба табиат, арзгузорӣ ба арзишҳои инсондӯстона ва қаробату ҳамдигарфаҳмӣ миёни халқу миллатҳои гуногун ба шумор меравад. суманакпаз яке аз маросимҳои хоси ҷашни аҷдодии Наврӯз ба шумор рафта, модарону бонувони тоҷик дар фазои дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ ва хондани шеъру сурудҳо ин таоми миллиро омода менамоянд. дар бисёр минтақаҳои Тоҷикистон омода кардани суманак аз шаб оғоз гардида то субҳи содиқ идома меёбад. илова ба хизматрасониҳои вобаста ба нигоҳдошт ва таъмини китоб ҳамзамон дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон ҳамоишҳои илмию маърифатӣ созмон дода мешавад. ин навбат таҳти унвони курӯши кабир ва эъломияи умумии ҳуқуқи башар, таҳаввули таърихии ҳуқуқи инсон ва нақши пешвои миллат дар эҳёи ин арзишҳо ҳамоиш баргузор гардид. шарҳи бештар дар ин бора.
дар оғози ҳамоиши куруши кабир ва эъломияи умумии ҳуқуқи башар таҳаввули тарихии ҳуқуқи инсон ва нақши пешвои миллат дар эҳёи ин арзишҳо иброз гардид ки эъломияи ҳуқуқи башари куруши кабир яке аз аввалин ва таъсирбахштарин санадҳои ҳуқуқии тарихӣ аст ки барои шиносоии ҳуқуқи инсон ва озодиҳои асосии шаҳрвандон аз ҷумла озодии виҷдон ҳуқуқи баробарии миллӣ ва дигар ҳуқуқи инсон кӯмак намуд. Ин эъломия асосҳои демократӣ ва ҳуқуқи инсонро дар рӯи замин ба вуҷуд оварда барои рушди кишварҳои гуногун аз ҷумла сохтори ҳуқуқи инсон дар ҷаҳон аҳамияти махсус дошт. Эъломияи қабулномадаи куруши кабир ҳамчун эъломияи аввалин дар ҷаҳон эътироф гардида аз 39 модда иборат мебошад. Ин эъломия бо номи устувонаи куруш машҳур буда дар осорхонаи Британия ҷойгир аст. Иттилоъ дода шуд дар ҳамоиш дар идома иброз шуд ки ниёгони мо дар он давраҳои дур таҳти парчами куруш на танҳо як давлати муқтадиру мутамаркази муштаракро ба вуҷуд оварданд, балки ташаккули тамоми унсурҳои ҳуввияти фарҳангии минтақаи ориёиро асос гузоштанд. Онҳо таърих ва фарҳанги воҳид, забон ва хати ба ҳам наздик, расму оин ва суннатҳои решадореро падид оварданд ки ҳамаи онҳо аз манбаъҳои бостонии тамаддуни ориёӣ сарчашма мегиранд. Ин мироси гаронбаҳо на фақат пояи давлатдории он давраро мустаҳкам сохт, балки барои пешрафти минбаъдаи илму фарҳанг, дастовардҳои иҷтимоӣ ва ҳамбастагии қавмҳои гуногуни ориёӣ заминаи қавӣ фароҳам овард. Дар идомаи ҳамоиш барномаи рангин фарҳангӣ манзури ширкатдорон гардонида шуд ки фарогири сурудҳои ватандӯстона буд. дар донишгоҳи миллии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд вобаста ба таҳсилоти фарогири экологӣ ҳамоиши илмиву маърифатӣ ташкил карда шуд. дар раванди кори чорабинӣ олимону донишмандон аз дохилу хориҷи кишвар иштирок ва суханронӣ намуданд. дар доираи лоиҳаи такмил ва рушди таҳсилоти фарогири экологӣ тавассути ташкили барномаи магистрӣ дар самти ҳамгироии равишҳои экологӣ, иҷтимоӣ ва идоракунии босифат дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишварҳои Осиёи Марказӣ дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон чорабинии илмиву маърифатӣ ташкил карда шуд. ҳамоиш бо мақсади таъсис додани марказҳои тадқиқотӣ ва инноватсионӣ, баландбардоштани малакаҳои касбии омӯзгорон дар доираи машваратҳои омӯзишӣ аз ҷониби коршиносони донишгоҳҳои пешрафта, таҳияи маводи методӣ аз натиҷаи тадбирҳои омӯзишӣ, истифода аз натиҷаҳои семинарҳо ва мисҳои мудаввар дар раванди таълим ва курсҳои бозомӯзӣ роҳандозӣ гардидааст. чорабинии ниҳоӣ таҳти унвони принсипҳои идоракунии хафо ва идоракунӣ аз ҷониби Донишгоҳи миллии Тоҷикистон баргузор гардид ки он маҷмӯи машваратҳои омӯзиширо ки нахуст дар шаҳри Остонаи Ҷумҳурии Қазоқистон ва дар шаҳри Бухорои Ҷумҳурии Узбекистон баргузор шуданд натиҷагирӣ намуд. идоракунии хафо, фаҳмиши умумии оид ба хафо, консепсия ва чаҳорчӯбаи он, усулҳои арзёбии хафо ва роҳҳои коҳиш додани онҳо, стратегияҳои коҳиш додани хафо ва ҷорӣ намудани онҳо дар муассисаву ташкилотҳо, ташаккули низоми танзими хафои экологӣ, иҷтимоӣ ва идоракунии онҳо аз ҷумлаи мавзӯъҳои баррасишуда дар кори ҳамоиш буд. дар доираи мизи мудаввар омӯзгорон, намояндагони бахшҳои гуногун ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ширкат намуда доир ба мавзӯъҳои баррасишуда андешаҳои худро баён намуданд. чунин чорабиниҳои омӯзишӣ барои тақвияти бештари таҳсилоти фарогири экологӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. давоми 4 сол аст ки бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе баҳри занону бонувони пойтахт курси омӯзишии бонуи ҳунар ба таври ройгон баргузор карда мешавад ва дар ҷарони он нафарони бешуғл дорои касб мегарданд. гузориши ҳамкорони мо. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва раёсати корбозанон ва оила баҳри занону бонувон аз оилаҳои камбизоат курси омӯзишии бонуи ҳунар оғоз гардида буд ки он давоми 2 моҳ идома намуд. дар маросими ҷанбастии курси омӯзишӣ масъулини раёсати корбозанон ва оилаи шаҳри Душанбе, муассисаи давлатии маркази рушди ҳунармандӣ ва малакаҳои касбии муосир ва наздики 50 нафар занону бонувоне ки ба курси омӯзишии бонуи ҳунар фаро гирифта шуданд иштирок намуданд. дар ҷарони курси омӯзишӣ зикр шуд ки дар доираи қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи тасдиқи нақшаи кори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе барои соли 2025 ва ҷиҳати иҷрои банди 9 нақшаи чорабиниҳо оид ба татбиқи стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030 дар шаҳри Душанбе ки бо қарори раиси шаҳри Душанбе тасдиқ гардидааст,
раёсати корбозонон ва оила дар ҳамкорӣ бо муассисаи давлатии марказии рушди ҳунармандӣ ва малакаҳои касбии муосир ҷиҳати ба касбомӯзӣ ҷалб намудани занону ҷавондухтарон ва фароҳам овардани шароити муносиби иҷтимоӣ барои оилаҳои осебпазир курсҳои омӯзишии қаннодӣ ва дузандагиро зери унвони бонуи ҳунар бо фарогирии 50 нафар ҷавондухтарону занон аз оилаҳои ниёзманд ташкил ва баргузор намуд, ки ба касбомӯзон муддати 2 моҳ аз ҷониби ҳунармандони чирадаст ҳунарҳои дузандагӣ ва қаннодӣ омӯзонида шуда, баъди хатми курси мазкур ба онҳо шаҳодатномаҳои касбӣ супорида шуд. ҳамасола дар заминаи нақшачорабиниҳои сароясати маорифи шаҳри Душанбе озмуну олимпиадаҳои гуногун дар пойтахт ташкил карда мешавад. тавассути чунин чорабиниҳои зеҳнӣ истеъдодҳои наврас дарёфт ва муаррифӣ карда мешавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатии барнома. дар асоси нақшачорабиниҳои муассисаи давлатии маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои назди сароясати маорифи шаҳри Душанбе даври шаҳрии олимпиадаи шоҳмот бо мақсади рушди қобилияти зеҳнии хонандагон доир гардид. маросими кушодашавии олимпиада бо иштироки масъулини маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои шаҳри Душанбе, инчунин директорони муассисаҳои давлатии марказҳои дарёфт ва рушди истеъдодҳои ноҳияҳои пойтахт, намояндагони муассисаҳои таълимӣ, омӯзгорон ва ғолибони даври дуюм баргузор гардид. таъкид карда шуд, ки баргузории чунин озмунҳо барои рушд додани тафаккури мантиқӣ, устувории рӯҳӣ, таҳкими зиракии зеҳнӣ ва ҷалби хонандагон ба муҳити солими зеҳнӣ аҳамияти хеле муҳим доранд. олимпиада хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Душанберо ба ҳам оварда 58 нафар ғолибони даври ноҳиявӣ дар он иштирок карданд. иштирокчиёни ин даври олимпиада аз зумраи хонандагони болаёқате мебошанд, ки дар муассисаҳои худ маҳорату истеъдоди баланди шоҳмотбозӣ нишон дода буданд. ҳар яке аз онҳо дар ҷараёни озмун малакаи фикронии стратегӣ, ба нақшагирии қадамҳои дақиқ, пешбинии ҳаракатҳои рақиб ва ҳалли фаврии мавқеъҳои мушкилро нишон доданд. тибқи низомнома аз миёни иштирокчиён 12 нафар ҳамчун ғолиб интихоб мегарданд ва дар маросими ҷоизасупории даври сеюм бо ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои арзанда ҳавасманд карда мешаванд. баргузории чунин озмунҳо барои муайянсозии истеъдодҳои наврас, тарбияи насли навини зеҳнварзон ва ташвиқи хонандагон ба иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи баланд мусоидати фаъол менамояд. қаҳрамонии ҷаҳонии бокс дар соли 2025 дар шаҳри Дубаи, Аморати Муттаҳидаи Араб ба анҷом расид. мусобиқа аз 2 то 13 декабр миёни беҳтарин муштзанҳои беш аз 120 кишвари мухталифи дунё аз рӯи 13 категорияи вазне дуир шуд. аз Тоҷикистон дар ин мусобиқа 13 муштзан ширкат варзиданд ва аз ин шумора 2 медал ба даст омад. Акмал Убайдов медали биринҷӣ ва Хусравхон Раҳимов медали нуқра гирифтанд. медали нуқраи Хусравхон Раҳимов аввалин дастоварди шоиста дар таърихи бокси тоҷик мебошад. бозии даври 16-уми Ла Лигаи Испания байни дастаҳои Алавес ва Реал Мадрид бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи Реал Мадрид анҷом ёфт. дар дақиқаи 24 ҳамлагари фаронсавӣ Килиан Мбаппе аз паси нимҳимоятгар Ҷуд Беллингем истифода намуда ҳисобро дар бозӣ кушод. дар дақиқаи 76 ҳамлагари бразилӣ Родриго голи ғалабаоварро барои Реал Мадрид ба самар расонид. ёдовар мешавем, ки Реал Мадрид бо 39 имтиёз аз 17 бозӣ дар зинаи дуюми ҷадвали Ла Лигаи Испания қарор дорад. Алавес бо 18 имтиёз дар зинаи 12 аст. ин ҷавонон ки ҳоло ба рақобати финалии мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба футбол бо усули деҳа ба деҳа мепардозанд, бозигарони касбӣ нестанд. бо ҳар далел ё мушкилӣ онҳо натавонистанд ки ба варзиши дӯстдоштаашон футбол ҳирфавӣ машғул гарданд. дастгирӣ ёфтани футбол дар сатҳи деҳот аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурӣ ин ҷавонони хушбахтро ба орзуҳояшон наздик кард ва онҳо имрӯз аз майдончаҳои кӯчаву маҳалла ва деҳаашон дар чамани сабзи майдони эҳтиётии варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ бо қоидаҳое ки дар футболи касбӣ вуҷуд дорад рақобати даври ниҳояшонро мегузаронанд. нерӯсанҷиҳои ин мавсим, аниқтараш марҳилаи муқаддамотии мусобиқаи футбол бо усули деҳа ба деҳа ҳанӯз 6 моҳ қабл оғоз гардида беҳтаринҳо ба финал роҳ ёфтанду ҷиҳати соҳиб гардидани мақомҳои ифтихорӣ байни худ қувваозмоӣ доранд. дастаи деҳаи чилчаи ноҳияи Файзобод бо тими Корези ноҳияи Данғара барои қаҳрамон шудан талош карданд.
рушди футбол яке аз ҳадафҳои стратегии сиёсати варзишии ҳукумати кишвар буда. дар ин замина кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш инчунин федератсияи футболи тоҷикистон чунин чорабиниҳоро аз соли 2020 инҷониб дар тамоми манотиқи кишвар ба роҳ мондааст. ҳадаф аз баргузории чунин мусобиқаҳо ҷалби ҳарчи бештари ҷавонон ба варзиш, махсусан футбол, мустаҳкам намудани дӯстӣ, пешгирӣ намудани онҳо аз гаравидан ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ гуфта мешавад. аз нимаи дуюми соли 2025 оғоз гардида дар тамоми шаҳраку маҳалла деҳаҳо мусобиқаҳои деҳа ба деҳа доир карда шуд ва инчунин марҳила ба марҳила дар сатҳи ноҳия, дар сатҳи вилоят ва имрӯз дар сатҳи ҷумҳурӣ, яъне ки даври ниҳоӣ баргузор карда шуд ва аллакай ғолибон муайян гардиданд. тӯли 5 сол аст ки мусобиқа бевосита бо ташаббуси президент федератсияи футболи тоҷикистон, раиси маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ қарор дорад. ҳамасола ҳангоми баргузории чунин мусобиқаҳо чеҳраҳои нав, яъне ки вориди майдон мешаванд ва дастҳое ки имрӯз дар мусобиқа иштирок карданд, ино нафаре ҳастанд ки бори аввал дар сатҳи ҷумҳурӣ бозӣ карданд. дар маросими ҷамъбасти мусобиқа беҳтарин бозингарон аз назари доварону масъулини соҳа дур намонданду ҷоизаҳои инфиродии худро низ аз дасти роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш гирифтанд. ҳимоятгари беҳтарин аз дастаи ноҳияи нуробод муайян шуд. тандиси ним ҳимоятгари беҳтарин ба футболбоз аз ноҳияи ёвон супорида шуд. ҳамлагари беҳтарини мусобиқа аз дастаи Данғара гардида, дарвозабону нишонзани беҳтарини мусобиқа футболбозони дастаи Файзобод эълон шуданд. дар маҷмӯъ дастаи ситораи сурхи ноҳияи ёвон ки ҳарифони хешро аз ноҳияи Нуробод буданд шикаст дода, мақоми сеюм ва соҳиби ҷоизапулӣ дар ҳаҷми 25 000 сомонӣ гардиданд. медалҳои нуқраро дастаи ноҳияи Данғара аз худ карда, сертификат дар ҳаҷми 30 000 сомонӣ низ ҷоизапулӣ гирифтанд. ва дар ниҳоят дастаи деҳаи Чилчаи Файзобод қаҳрамони мусобиқаи футбол бо усули деҳа ба деҳа дар соли 2025 эълон шуд. шоҳҷоиза ба маблағи 35 000 сомонӣ ва ҷоми мусобиқаро дар фазои тантанавӣ тақдими онҳо карданд. тамошобинини азиз, дар ҳамин ҷо мерасем ба фарҷоми барномаи иттилоотии вақт. дар фарҷом баротон саломатию сарбаландӣ орзумандем. хайр, саломат бошед.